ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. Мақсад омадем хона навор кардем. Хонаи мо дар Душанбе пеши бозори Меҳргон. Ба хотири шумо аз рӯи хоҳиш навор мекунем. Тамошо кунед. хоб иҷа бозори Меҳргон. хоб чӣ хел мебинем, тарафи дасти чап сезо мешавад, камтар мерем. тарафи дасти рост кӯчаи Сурхоб мешавад. хонаи мо дар кӯчаи Сурхоб дар пеши масҷиди панҷвақта, пештара масҷиди Ванҷиҳо мегуфтанд ку ҳамонҷа қарор дорад. хоб навора аз чораҳа бо сар мекунем. Тамошо кунед. иҷа чораҳа болотарак бозори Меҳргоне дӯстони азиз. хоб ин тараф поёнтар сезо мешавад, тарафи Педини суд кӯчаи Заҳматабад мешавад. ана ин тараф боша агар кӯчаи Сурхоб. 1 километр болотар мерем, баъдан хонаи мо дар ҳамонҷа қарор дорад. чӣ хел мебинен, тамоми намуди транспортҳо ҳастанд, ҳамаи маршруткаҳо ҳастанд дар пешаш, электромобилҳо, таксиҳои 33 мехоҳен, 7000 ҳамаш хулос ҳастай. тамошо мекунем, лайкҳоро мемонем, я рекламачай гӯш кунен, далчи хонаро тамошо кунем. баъд ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозимат тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад. хоб дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем, кӯчаи Сурхоб. ана иҷа масҷиди панҷвақта, масҷиди ҷамъахонӣ боло мерава, бо роҳ ҳастай. хонаи мо дар иҷа қарор дорад. ана ҳамин хона, хонаи ирӯзаи мо, хонаи фурӯшии мо. дохил ба хона мешавем, навора то охир тамошо мекунем дӯстони азиз. хоб бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ана ин хонаи имрӯзаи мо. обши 18 сотих замин масоҳат дорад. 6 дар хона дора. хоб кухни дора, баня дора, ҳоҷатхона дора. об свет умуман камбуд надора. хулас дӯстон, навора фақат чикор мекунем, ба лайко. агар хоҳем ҳамин хонаи мо савдо шавад, саҳми худтона дар ҳамин навори мо гузорен, фақат як дона лайк мемонен. баъд фикротонро дар таги комментара менависен ки хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ки нест. ман хонаро навор мекунам, дар охир нархи хонаро эълон мекунам. баъд зинда бошен. мерем дохили хона. хоб иҷа границаш симимлоқатяй. хона ба ҳамун болоҳо обши, мақсад дохили ҳамин хонада мешавад. мақсада сотихошон наи кафело ҳавли стяжка кардагӣ, чойлоби ангур мондагӣ. иҷада метавонед агарот кунед. ин тараф шуда бисмиллаҳи роҳмани роҳим. инҷа калидорш, инҷа калидор. анаи хонаи якум. хонаи якум мо дӯстони азиз, чӣ хел мебинен, зиндагӣ карда мешавад. хоб дохил ба хонаи дуюм мешавем дӯстони азиз. ин нигоҳ кунед. инаи хонаи дуюм мо. иҷа хонаи сеюм дӯстони азиз. апайни гина хондастай. ина хона ҳамин ҳолат. ина печка. хонаи майдаакай метавонен зиндагӣ кунен, мақсад гармак мешавад. иҷа калидорш. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. анаи хонаи навбати мо. иҷа калидорш. калидор 4x4 дӯстони азиз. хонаи чорум. чӣ хел мебинед, ремонту фасони хушрӯй кардагӣ, замонавӣ кардагӣ. ина марамат. абоишам
хушроак лиёса часпондагӣ инаи мебелош дӯстон азиз. фақат навора ба дастгирӣ тамошо кунем бачаҳо азиз. ҳамин Саудо ТВ фақат барои шуморо хонаҳои зур навор мекунад ки шумо чӣ кор кунен? омада харидориш кунен. Ана ин хонаи дуюм, ин хонаи панҷум. ин ҳамин хона дӯстон азиз. хулас беҳтарин хона. фақат харидорои конкретни занг бизанен. хонаи шашум дӯстон азиз тамошо мекунем. ин хонаи шашуми мо. ин хона 3x3. хоб инҷа калидориш. фақат ҳамин харидории конкретни занг бизанен. дар ҳамун таги комментария нависонда монен фикротуна. хона арзанда ба нархш ҳаст нест. хона чӣ хелай ремонту фасон хушрӯ замонавӣ. хоб қисмати беруни хона. инаи саги немецки падарка кадом мехарад дӯстон азиз. инҷа ҳоҷатхона. инҷа об. ина крайники об дӯстон азиз. хел мебинед оғилай дӯстон азиз. ана хона ёкнен ин тарафаш граница мешавам сахати. ҳамун дарахтҳои мебинен ҳамаш ҳамун участка ба ҳамин хона алоқамандӣ дорад дӯстон азиз. хоб ҳамаи шумо акаш дад дорем ки нархи хона чанд сум боша. хона дӯстон бечизи чора савдо карда мешавад. $120,000 дӯстони азиз. $120,000 муомилаи соз карда мешавад. 18 сотих замин масоҳат дора. алишӣ намешавад, кредит намешавад. фақат ҳамун харидорои конкретни занг бизанен ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунем дӯстон азиз. боқӣ дар амони худо зиндаву сарбаланд бошен. фақат чикор мекунен? лайкора мезанем. ҳамин Саудо ТВ-ра дастгирӣ мекунем. подписатсия кунен. гарани хурсанд мешам. зинда бошен дӯстон азиз.